Ассалому алейкум ҳамватанони азизи гиромӣ, хеле хурсандам ки шумо манаи барномаи мо тамошо мекунед. Рубрикаи Само Тоҷикистон тамошо мекунед бо забони тоҷикӣ. Гуфтани ҳастам ки рӯза рӯз худохоҳад дарсҳои мо монанд савол-ҷавоби мо беҳтар мешавад, хубтар мешавад. Шумо саволотона тиед, саволҳои хубтар додан гиред. Ман доимо ҷавоб дода меистам. Ягон саволи шумо беҷавоб намемонад бачаҳо. Майлаш? ҳар боре ки ман саволи шумо ҷавоб мегӯм, ҷавоб агар ки шумо ба хуб аст, маъқул аст, фикри худатонро комментариҳо нависед, на пункт хати нависед, 1, 2, 3 ман чӣ гирифтам гуфта. баъзеам ё рафиқотон бошад ки ҳамин хел саволо ҳаёташ ба ҳасту ҳамин хел мушкилиҳо ҳаст. Шумо ро барои кунед ки воам як чӣ ёд гирад, ки халқамо бисёртар омӯзад. Аҳмад ҷон, устод ассалому алейкум, умедворам саҳату саломат ҳастед. Устод, дар Москва бекор мондам, қарздорам аз банк, аз ёру ҷураҳоям, дар карантин хеле фиреб хӯрдам. Ба советҳои шумо муҳтоҷ шудам. Илтимос устод ягон маслиҳати хуб диҳед ки ман роҳи ҳалли мушкиларо ёбам. Бародари азизам Аҳмад ҷон, ҷои кор ёб. Барое ки қарз барои даромад сохтан дар кор. ҳамамо фиреб мехӯрем, ҳамамо хатоӣ мекунем, лекин фиребхӯриҳо хатоиҳо акси ин хатои ин чӣ гум, ин камбудии дигарон нест, ин камбудии ману ту ҳасте. Аҳмад ҷон, барои ҳамон аз чӣ сар кардана дар кор ҳаракат кун ки як соҳаба мутахассис шав, як соҳа вай чизи кори сохтмонӣ айме, кори савдо айме, кори шафёрӣ айме, як соҳаба мутахассис шаво, ҳамона қапидагӣ. Вақте ки мутахассис шуди ҳамон кора қапида рафтӣ, аз ту фоида ки шуд ҳамон организация ба, аз кори ту фоида шавад ҳамон корхона ба, ту ҳеҷ ки фиреб намекунад бачам. Ягон вақт одамо намехоҳанд ту фиреб кунад, агар ки аз ту ҳамоно ба фоида бошад. Не агар ки ту ҳамон ҷа ҳамон кора мутахассисона профессионална натони кардану тапляп кардан гирӣ, как попало қабли рӯсо, баъд он вақт ба ту ё пеш мекунанд корё ки намемонанд. Баъд аз як кас ки қарз гирифтӣ, ҳама қарзге ки додан тои зиёд нагӣ, дигар қарз нагӣ, ягон вақт қарз нагӣ. Орзу кун ки дигар ягон вақт қарз нагирӣ. Ният кун ки Парвардигор ман ба қуввати фаҳмишти ки ман ягон бор қарз нагирам. Ба худохоҳат корат пеш мерад. Майла? Барои ҳамон якумин коре кунӣ, як соҳая меқапӣ, орзу мекунӣ, ҳамон соҳа мутахассис мешӣ, ҳамон соҳа профессионал шуда мебаравӣ. Хуб? Саволи дуюм. Ассалому алейкум устод, ман дар Москва фурӯшандаи орехи сухофрукти ҳастам. Якта идея дорам. Оптови пастелни бельё полотенса харида дар муҳлати як ҳафта ва аз мағозаҳои гастрономӣ ҷой аренда гирифта савдо мекардагӣ. Во вложение потребуется максимум 50 000 рублей. Думаю, с другом совместно сделать так, как он гражданин России, он мой одноклассник. Что вы посоветуете? Заранее спасибо. Худа сухофрукты, фрукты иқтисодӣ. Неки мехоҳӣ ки бизнеси пастелни бельё ба гузарӣ. бо як бора дига мехоҳам саволот нахстар хонам ки фаҳмам. Якта идея дорам, оптови пастелни бельё полотенса харида дар мухлати як ҳафта аз мағозаҳои гастрономӣ ҷой аренда гирифта савдо мекардагӣ. Ту мехоҳӣ ки пастелни бельё савдо кунӣ ё полотенса савдо кунӣ бачам? Ин ҳар якташ ҳар хел коҳе. Агар ки ту полотенса ё пастелни бельё ҳамаша як ассортимент карда гирифта гастроном ба ҷо аренда гирифта кунӣ, ин идея хуба, идея бад нест. Агар ки ҳамаги 50 000 рубл ҷо, мисол 50 000 рубл ту ба достаточно бошад карданад дар кор. Ман якта маслиҳат метиҳам, натарсида карданги. То сар кардан накунӣ, намефаҳмӣ идеят кор мекунад ё не. ҳамон гастроном мумкин ягон кас ҳамин хел небольшой ҷо гирифта, як ҷои хурдтарак гирифта ҳамин пастелни бельё мумкин савдо карда истодагӣ бошад ё набошад, мо намедонем. Ман намедонам бачам ростига. Барои ҳамон ту ҳамон ҷиба якта кун. Рисковатам кунӣ ки якта кун. Якта ҷо кушода кун, попробовать кун, таҷриби корӣ мешад ту ба. Не ки худи идеяи фурӯши пастелни бельё ин бизнеси хубай. Пастелни бельё, мана мисол полотенса, ин чизо ин беҳад бизнеси хубай. Ин бизнеса чӣ хел сохтан дар кор? Ҳамин пастелни бельё полотенса ин чиза. Ин бизнеса аввал ба 10 20 30 аввал якта ҷо мекунӣ, якта ки кардӣ прибилаша бин, прибила чанқа мешавад. Ба ҳамон якта нигоҳ кун, аввал якта кун. Якта мисол небольшой ҷо ҳамон гастроном ба мегирӣ мекунӣ, ҷо ба мегирӣ кун, якта кун, ё ки отдельный магазин, отдельный стоящий магазин мегирӣ, гирифта кун, якта кун.
Постельное белье, ночнушка, полотенце, ҳамин чизо, носки, ҳамин чизо бошад. Якта кун. Вақте ки прибыл шадиди фаҳмиди, якта партнёра ёб, инвестиция кунад, ҳамин якта 10 кун. Неки пеш аз оне ки инвестора мегири, аввал автоматизация кун, бухгалтерия наладид кун, система наладид кун, баъд коввая. Баъд фокусатамону кори карда, ҳамин якта 10 кун. 10 ки карди, ҳамин 10 ҳамин ба поставка, баъд прямой наладид кун ахитою аз Узбекистону, аз Тоҷикистон ки ҳамун пастелни билои ҳамун чи материалош ахтому мерад, бисёраш Узбекистон бисёр мерад. Ҳамун бренди худат мети ҳамун Узбекистон духта додан мегиранд ту ба Тоҷикистон ба Хитой ба. Баъд корат пеш мемравад. Барои ҳамун не ки барое ки ту ин кора бини ки мешад намешад, якта карда дидан дар кун. Аввал якта карда сар карда дидан дар кун. Саволи соим. Ассалому алайкум С.Давлатов, ман соҳибҷон ҳастам. Малим як савол ҷиддӣ ҳаст. Саволи ҷиддӣ мехонам. Майлаш соҳибҷон. Ман додари хурдам ва як подшоҳамон, ман додари хурдем ва як подшоҳамон, шавҳари хоҳарчамон якҷоя кор мекунем, ширикӣ. Тӯли 10 сол ҳаст ки мо якҷоя кор мекунем. Ман калонӣ бошам дар байни мо. ҳама сол кор мекунем, аммо якдигар фаҳмӣ нест дар мобайни мо. ҳатто чунин аст ки додари хурдем ва подшоҳам ягон корро беиҷозати ман намекунанд. Мо соҳиби се бизнес дорем. ҳаҷми таварраборота мо $400,000 амрикоӣ мебошад солонаш, як сол ба. Додари хурдем ва подшоҳам масалан ягон коре надоранд. Додари хурдем ва подшоҳам масалан ягон коре надоранд. Нарх боло мерад ё поён мерад, парво надоранд. Надонам сабабаш чӣ бошад. Бисёр кор мекунанд, монда мешуда бошанд, барои ҳамин бошад. Ба ман ҳам гапҳояшонро гуфта наметавонанд. Ман он чизе ки мегӯям доимо ҳа хуб мегӯянд, фикри худашро баён намекунанд. То напурсӣ, намедонам айб дар ман бошад ё дар онҳо. Устод як равшанӣ меандохтед. бародари азизам соҳибҷон, хеле хуб ки шумо мехоҳед ки команда хати кор кунед. Ин хеле хуб. шумо хеле хуб ки ҳам додаратон хати, ҳам подшоҳтон хати якҷоя кор карда истодед. ва як кора ёд доданатон дар кор. ва ё бояд ки кора ёд гирад. ҳозир ҳамин кори карда истодагитон шумо бояд ки кора ёд тед ва ёҳо бояд кора ёд гирад. ва ё ёд дода кора ёд дода ба пеш бурданатон зарур. ва ё бояд кора ёд гирад. хуб ин беҳад зарур ва ё кора ёд гираду действительно дар ҳақиқат мутахассис шавад. ана чӣ ба ӯ фикраша намегӯд. ин ду сабабаш аст. як сабабаша худатон гуфтед, мумкин монда мешад. Одам ки сахт монда шуд, бевиқатное ки кор кард, вай ҳамин фикронаш дига шуда мебаравад. Фикронаш монда мешад. вақте ки одам монда мешад, вай фикронаш сус шуда мегирад. ҳамин одами монда ба ягон чӣ намефорад бача. шумо пагоҳи рӯз ба пурсед фикра ба бегаҳӣ ба не. пагоҳи рӯз ба пурсед фикрат чӣ хелай. Мана ту 10 сол ҳастам инҷа кор мекунӣ. Кадом маҳсулот нақстар мера ба фурӯш. Кадом коргаро ба чӣ хел кор кунем. Шумо якҷоя кор кунед, ман намедонам кадом соҳа ба кор карда истода бошед якҷоя. Леки ҳамин гуфтаги ма кӯдедаги кортон мешад. Пагоҳи рӯзӣ ба майнаи сари одам дам гирифтагиай, фикри одам тозаҳай, ақли одам пурраҳай, ҳам гуфтанам метод. барои ҳамон шумо ҳаракат карда пагоҳи рӯзӣ ба кор кунед. пагоҳи рӯзӣ қати одам ба кунед. фикратуна, маслиҳатотуна бегаҳӣ ба фикр карда бинед ҳамин нақши кашидаги пагоҳи рӯзӣ кадомаша ҳал кардан тоистед. ҳар пагоҳи рӯзӣ бояд ки нақша бегаҳӣ ба отчёт. пагоҳи рӯз ба 5 минутка барем бегаҳӣ ранги отчёт. ҳамман ин кор кардем, ин хел шуд. итоги рӯз ҳар рӯз буданаш дар кор. агар ки ҳар бегаҳ итоги рӯз гузаронед ки чико кардем, ман ҳамин хел кардем, ҳамин хел шуд. кора тез ёд мегирад, ҳам кор тез мешад. ҳам кор тез мешад, ҳам кор пеш мерад. кор тез пеш мерад. ҳамин кор агар кунед, кортон хеле пеш мерад. Якум сабабаш ки мо монда мешавем. Дуюм сабабаш ки шумо ва ё ба ягон хел ҷавобгария надода истодед. шумо ба власт надоданед. шумо ба ёд доданатон дар кор. ҳозир шумо худатон ба ёд додаги фақат бар, бёр, мон, гир, ҳамин хел чизҳо ёд додаги. Не ки вак именно кора пухта кори карда, кора сохтан, кора профессионална сохтан ёд додагитон не. вақте ки одама профессионална кора кардан ёд наметед, вай агуҷо ёд мегирад. ва шумо худатон ёд доданатон дар кор ки ва ёд гирад. ва вай аста-аста ёд мегирад.
не ки вақте ки шумо ба профессионална ёд додед ёд мегирад, ёд надиҳед ёд намегирад. хуб барои ҳамон командатон қати якҷоя нақша кашед, якҷоя маслиҳат кунед ва ё одат кардан мегирад, баъд фикраша гуфтан мегирад. баъд ин як моменти сеюм моменти инаш ки сеюмаш ки ва ё бояд ки шумо шарм накунад, бояд ки шумо натарсад. барое ки во шарм накунаду натарсад, шумо во ба властиед ки во шумо бовар кунад, баъд вай фикраша гуфта мегирад, баъд вай доно шуда мегирад. вақте ки во доно шуду, вақте ки во ин бизнеса нақстар фаҳмӣ, шумо бо осон шумо метавонед ки во монед худошон кора бурдан мегиранд бе шумо. ҳозир бошад ҳамаи бизнес кардани шумо бадия бе шумо ягон чи пеш намерад, чунки ҳама чизи шумо контрол карда истодед. Салому алайкум устоз, худованд ҳама вақт тансиҳату сарбаланд бошед. шогирди шумо Муҳаммад. Савол: устод, ман магазини хӯрокворӣ дорам, оборот ба 30,000 сомоне, чеки меонад дар як рӯз 2,000 сомоне. камтар пул ҷамъ кардам, номгӯи маҳсулотро зиёд кунам ё автоматизатсия учёт контрол умедворам, ҷавоб медиҳед. То есть ё фикри одам, фикри Муҳаммаҷонов ки ман камтар пул ҷамъ карда ҳастам, ассортимента зиёд кунам ё ки автоматизатсия кунам аввал. саволи дуюм шун аст. бо саволи дуюм: устод, бисёр дар ҳолати стресс меафтам, маслиҳат медодед аз нигоҳи психологӣ чӣ хел ба кадом роҳ аз стресс барам, илтимос ҷавоб диҳед. майли аст ҷуни азизам. саволи якуматон ба Муҳаммаҷон, саволи якуматон ба ҷавобам ин ки аввал автоматизатсия кун бачам. аввал вақте ки автоматизатсия кардӣ порядок меша, ба чӣ қадри кам хоҳӣ зиёд карда ва бурдан гирега чӣ буд номаш зиёд карда рафтан гирам ки ҳама қадар хуб мешад корат. аз автомат ва ки зиёд карда рафтан гирифтӣ ассортимента, даромадат зиёд шуда, прибилат зиёд шуда рафтан мегирад. барои ҳамон пули ҳамон дополнителе ки камтар ҷамъ карда ҳастӣ, аввал автоматизатсия кун ки правилный учёт контрол пайдо шад. чунки учёт контрол ин фундаменти бизнес. аввал ҳавая кун. ту тасаввур кун, тасаввур кун ки ҳамин кисат ба пул мондию, ҳамин таги кисат даридагӣ будай. представид кун ки ҳамин кисат тагаш даридагӣ будай, ту надонистӣ. ҳамин кисат ба пул монди. вақте ки ту кисат ба пул мемонӣ, ҳамон тагаш дарида бошад, бозор барафтӣ ки пуло гум шудагӣ нест. тасаввур кун. рӯзи дуюм ту чӣ мекунӣ? ҳамон кисаи духтана даркор беҳтар ё ки ту мегӯӣ ки не бисёртар пул монам, мумкин як қисмаш монад, ҳамаш гум нашад. ба ақлигирӣ аст, агар ки ту ҳамон кисаи дӯзӣ беҳтар. барои ҳамон аввал автоматизатсия. саволи дуюмат ба доимо стресс меафтам, чӣ хел аз стресс бурам? як кори осона ман ёд гирифтаги ҳаётам ба любой проблема ки мешавад, ман қоматама рост карда хурсанд қабул мекунам ҳамон проблема. чунки бизнес ба проблема доимо ҳаст. агар вай проблема қабул кунӣ ва зиқ шудан гирӣ, корат пеш намерад. бизнес ба ман проблема қабул мекунам, қомата рост мекунӣ, қабул мекунӣ, хурсанд мекунӣ худата, баъд фикр карда мебурӣ, роҳи беҳтараш интихоб мекунӣ. тамом. ҳамин хел карда баъд кората пеш бибурдан метоӣ. дигар роҳи дигараш қати кората пеш бибурдан наметавонӣ. ина ягона роҳаш ҳамин. ягона роҳи асосиш ҳамин. вот барои ҳамон агар ки хоҳӣ ки аз стресс бурмодана ёд гирӣ, аввал ҳаракат кун ки стресс ба наафтӣ. ман ҳамин сол 2 бор стресси сахт ба афтидагӣ будам. 2 бор. як бор корам партнёрам қитивай шуд, як бор дига политически чизҳо ба. хулоса ба омадам ки вообще зиқ шудан дар кор не. аз зиқ шудан проблема ҳал намешавад. ин роҳи наҷоти кор нест. зиқ шудан фоидаш нест. наоборот, худата даст ба мегирӣ, қабул медорӣ ин чиза. инам қабул мекунӣ, бо як қадам пеш ба мебаравӣ. кор карда пеш ба рафтан мегирӣ. фақат хатоя ислоҳ карда пеш ба рафтан мегирӣ. хатоя бояд одам ислоҳ кунад. ки стресс ба нафтӣ коре кун ки ҳамон ситуатсия пешакӣ план кунӣ ки пешакӣ пешаша гир ки стресс ба афтида, баъд аввал лӯше пеш аз кора кардан фикр кардан дар кор. чӣ ба одамо стресс ба меафтад? чӣ ба ки нақша надорем, чӣ ба ки кора мекунем, баъд проблема месозем, ба фикри ҳалли проблема мекунем. барои мо аввал фикр кардан дар кор, пеш аз проблема ба афтидан фикр кардан дар кор, то проблема ба афтиданата фикр кардан дар кор. агар ки ту проблема афтида ба фақат фикри ҳалли проблема мекунӣ, доимо стресс ба ҳастӣ.
доимо стресс мемонӣ. саволи панҷум. ассалому алайкум устод, бародар саидмуродавлатов, бахшиши зиёд ки шуморо безобита мекунам. ман истиқоматкунандаи шаҳри Турсунзода мебошам, роҳбари муассисаи таълимӣ ҳастам. ман медонам ки шумо як шахси саховатманд ҳастед ва ба мардуми хеле бисёр дастиёрӣ дароз мекарданед. ростига ман ба як чанд соҳибкорҳо муроҷиат намудам, вале аз ягон нафар дастгирӣ нашуд. дар муассисае ки ман роҳбарӣ мекунам, толори варзишӣ ва ҳуҷра барои гузаштани дарси меҳнат мавҷуд аст, вале ба таъмири капиталӣ ниёз дорем. роҳе ки муассиса ҷойгир аст, на асфалту на семент дар фасли зимистону баҳор хонандагон бисёр азоб мекашанд ва ҳамаи ин маблағ талаб мекунад. аз ин лиҳоз аз шумо ман ёрдам пурсиданиам ки шумо метавонед ба мо дасти ёрӣ дароз кунед, то ки камбудиҳои мавҷуд бударо бартараф созем. илтимос хоҳишамро рад накунед. ҳозир аз шаҳри Турсунзода акоб номашон ки буд истиқоматкунандаи шаҳри Турсунзода номашон нест. намедонам акоҷон шумо аз ман калон бошед ё ки бародарам гум ҳамсол бошед. ман шумо гуфтан наметавонам ки мо пурраи ҳамаи мушкили шумо ҳал кардан метавонем. ман ин гапа гуфтан наметавонам. не ки мо ёрдам мекунем, не ки камутун мо ёрдам мекунем. ҳозир не. ман ҳозир мактаби Оксфорда сохта истам. вақте ки мактабам тамом шуду, буд кардаму хотирам ҷамъ шуд, баъд ман ҳамин хел чӣ дорам, анализ карда мебурам, дида мебурам чӣ кор кардан мешавад. вай дорам манҷва наздики ба худо хад ман благотворительный фондама Тоҷикистон ба ҷудо месозам бо якта. баъд иншоаллоҳ ҳамин ба нигаҳ карда яраша зӯраму мерасида ёрдам мекунем. хуб пурра ҳамашка кардан наметавонем, не ки ёрдам мекунем. чунки муҳтоҷӣ хеле бисёр, проблема хеле бисёр, ҳамаи ҷо проблемаи ҳамаша кардан қиин, не ки аста кам карда истодем. майла. саволи шашум. ассалому алайкум устоз, дар Русия кор карда як миқдор пул ҷамъ кардам. фикр дорам ки як сехи ячейка барои як тухми мурғ ташкил кунам. шумо чӣ тавсия медиҳед? то есть шумо мехоҳед ки сех созед ки сехи истеҳсолоти ячейка ки мебарорад барои тухми мурғ кардан гиред. окоҷонам кунед, немедленно накунед, не ки аввал маркетинг кунед, омӯзед ки мисол ҳамин хел сехҳо ҳаст нест, ҳамин хел себестоимости як дона ҳамон ячейкае ки месозед чанд пул мефурод, фурӯш ба буровардан ба чанд пули ба буроред шумо ба выгодниҳай ҳамин чизҳо не ки аввал омӯхта буред баъд монед. майнаш не ки аввал омӯхта маркетинг карда дида буреду баъд монед ки точно фаҳмед ки мисол нарх себестоимости чанқай, прибылатон чанқай ҳисоб китоб карда буреду баъд ҳамин авай ба буроред, бозор ба буроред. не ки аз ман шумо пурсидед ки ҳамина кунам накунам, албатта кунед, не ки ҳисоб китоб карда баъд кунед. ин беҳад зарур ки шумо аввал расчёт дошта бошед, учёт контрол дошта бошед ки фаҳмед ки прибилни ҳаст ё не. ассалому алайкум. салому алайкум, ман синфи 11 аз Бохтар ва яке аз обуначиёни канали шумо. ман як савол дорам. ман мехоҳам ки яке аз шогирдони миллионери шумо шавам ва оянда ба худо халқ волидонам ватан хизмат намоям. илтимос ба ман маслиҳат диҳед. аз сабаби пули зиёд надорам, аз шумо консултатсия гирифта наметавонам. рӯбарӯ илтимос ба ман маслиҳат диҳед, ба шогирди худ гиред. бародари азизам, хонандаи синфи 11 аз шаҳри Бохтар, нури дида, агар ки гап дар бораи пул намерад мурам туба пули бисёра дошта бошӣ, аз китоб хондан сар кун. якта китоб хонд гирифтан баъд точно пул меёбӣ. баъд ютуб ба дарсои мана гӯш кардан мумкин ки туба бепул мефурод. гӯш кардан ки куҷое бе ки мисол вайфай ҳай интернет аз ма рафта ҳамонҷо ба гӯш кун. дар оянда мо худо хад хонаи дониши месозем дар ноҳияи Бохтар. ҳамонҷо ба рафта волонтер шуда кор куна ҳам хон. чунки ки онҷо хонаи дониш ман материалам бисёр аст, китобам бисёр аст. чӣ қадр хони ҳама қадар бузург мешӣ. китобҳои мана хонди, доно мешӣ, ваи мана хонди. онҷо бисёр ман чизҳои хуб месозам. ҳамин чизҳо хон ёд гир, худо хад кор пеш мебаравад. майла ҷонам, барои ҳамон аввал ҳамин сар кун, результат нишон диҳ. хонаи дониш барафта волонтер шуда кор кун, халқа мо ба хизмат кун. барои волонтер шуда хонаи дониш ба халқ ба хизмат кардан пул дар кор нест. ҳамин карда ман нишон диҳ ки
ту ҳамон баче ҳасте ки то бовар кардан мумкин, ту ҳамон баче ҳасте ки вақтро ман ҷудо кардан ба стоит, мисол лоиқ ҳастӣ, баъд ҳамон кора ки кардӣ нишон додӣ худата. Ман аз сидқ дил дастгирӣ мекунам ҷаноб, ман аз сидқ дил дастгирӣ мекунам. Ман бисёр одамон ба дастгирӣ кардагӣ, беҳад бисёр одам ту ба дастгирӣ мекунам, не ки худат ба дастгирӣ карданам дар кор. одаме ки худаш ба ёрдам намекунад, дигар кас ба ёрдам кардан наметавад. Худ ба ёрдам кардан тои манам ту ёрдам мекунам, не ки ту худат ба ёрдам кардан натои ман ту ёрдам кардан наметавам бача. Хоб, барори кор ба ҳамаи шумо 100 сола шаветон, умри дароз бинед. ҳаматон миннат дорам.